салом дӯстон, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. Дар навори имрӯза ҳаёти ҳақиқии сарояндаи машҳури тоҷик Наимҷони Саидалиро пешкаши шумо мегардонам. Бисёре аз шумо савол медиҳед, ки Наимҷон кай ва дар куҷо таваллуд шудааст ва кай оиладор шудааст, оё фарзанд дорад ё на, ва дигар саволҳои гуногун. Пас ин наворро то охир тамошо кунед, ҳамаашро хоҳед фаҳмид. Барои пешрафти кори мо дар канали Ишқи Нотамом обуна шавед ва дар видео лайк гузоред. Пас аз тамошои видео фикрҳои худро дар комментария нависед ва бигӯед, ки навори оянда ҳаёти кадом сарояндаи тоҷикро шунидан мехоҳед. Наимҷони Саидалӣ 8 сентябри соли 1988 дар ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Бохтар, дар оилаи санъаткор ба дунё омадааст. Наимҷон дар литсеи шаҳри Бохтар таҳсил карда, он ҷоро соли 2006 бо баҳои хубу аъло хатм кардааст. баъд аз хатм кардан ба донишгоҳи иқтисодии шаҳри Душанбе дар факултаи ҳуқуқшиносӣ таҳсили худро давом дода ва соли 2011 донишгоҳро бо сари баланд хатм кардааст. Наимҷон, ки аз оилаи санъаткор буд, дар дили ӯ низ ҳаваси санъат хеле ҷой дошт ва соли 2007 бошад, қадамҳои нахустини худро дар роҳи санъат гузоштааст. суруде, ки Наимҷонро машҳуру шинохта кард, ин суруди пур аз дарду алам бо номи ғарибӣ аст, ки пас аз пешкаш кардани ин суруд мухлисони зиёде пайдо кард. сурудҳои Наимҷони Саидалӣ асосан дар мавзӯи модар, ғарибӣ, зиндагӣ ва ишқ мебошанд, ки бисёри онҳо аламноку гӯшкарданиянд. бисёри сурудҳои хондааш хоҳишу дархостҳои мухлисонаш ҳастанд. Наимҷон ба ғайр аз санъаткор буданаш мухлиси футбол аст ва соли 2015 дар шаҳри Бохтар дастаи футболе бо номи Парвин ташкил кардааст ва худаш ин дастаро пеш мебурд. Наимҷон дар вақтҳои холигиаш ба нигоҳубини ҳайвонҳо ва паррандаҳои хонагӣ машғул мешавад ва дар хона чанд намуд ҳайвонҳо ва паррандаҳоро нигоҳ медорад. худи Наимҷон мегӯяд нигоҳубини паррандаҳою ҳайвонҳоро дӯст медорад. Наимҷони Саидалӣ соли 2017 оиладор шудааст ва дар тӯи ӯ бисёри сарояндаҳои машҳури тоҷик сурудхонӣ кардаанд. дар тӯли 4 соли зиндагиаш то ҳол фарзанддор нашудааст. Наимҷон сабаби фарзанддор нашуданашро дар ягон кас ё ягон чизе намебинад. ҳар ки ин наворро тамошо дорад, пас як дуо баҳри фарзанддор шудани Наимҷони Саидалӣ мекунем. худо ҳеҷ касро аз ин неъматаш бенасиб нагардонад. айни ҳол дар соли 2021 Наимҷон дар шаҳри Душанбе зиндагӣ карда истодааст. тӯли 1 сол мешавад ба Душанбе кӯчидааст ва корҳояшро дар он ҷо пеш мебарад. ва инчунин ду писари зебою боистеъдод Шердил ва Муҳаммадҷонро ҳамчун фарзанди худаш қабул карда, онҳоро дар хонаи худаш нигоҳубин мекунад ва ҳамроҳи онҳо суруду клипҳо сабт карда тавассути ютуб канали шахсии худаш пешкаши мухлисонаш мегардонад. ин ду писараки боистеъдод бениҳоят мухлисони зиёде пайдо кардаанд ва наворҳои онҳо хело ҳам тамошобини зиёд доранд. силкаи канали Наимҷон дар описанияи видео. марҳамат даромада обуна шавед ва сурудҳою барномаҳои ҷолиби онҳоро тамошо кунед. дӯстони азиз, навори моам ба анҷом расид. ин буд кӯтоҳак маълумот аз ҳаёти Наимҷони Саидалӣ. ҳатман дар канали мо обуна шудан, дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва интизори наворҳои нави мо бошед.